гурӯҳе аз ронандагони мошинҳои боркаш назди хадамоти давлатии назорату танзим дар соҳаи нақлиёт ҷамъ шуда аз дастрасии иҷозатномаи сафар ва қимат будани нархи он нигаронӣ карданд. онҳо бо ин роҳ хостанд таваҷҷӯҳи мақомотро ба мушкилашон ҷалб намоянд. шикоят кунем ки як чи арзон шад. мо боркадагӣ мошинои боркадагӣ ҳамҷа ҳама хоб ҳазор мошино хоб. Як тиркарнети барои ҳамин мошино $350. ҳозир мефаҳмем ҳамина $35 гуфтестиянд. мо нафаҳмидем ки $35 будааст, мо то $400 харидорӣ кардестем. ҳамина мехоҳем ки як меъёр ба биёранд, нархи асосӣ тамоми ҷо иҷозатномаош арзон, аз Тоҷикистон қимат. тибқи муқаррарот вазорати нақлиёти тоҷикистон иҷозатномаи сафарро ба ҷамъият ё ширкатҳои хидматрасон пешниҳод мекунад ва ронандаҳо ин санадро аз онҳо мехаранд. ронандаҳо шикоят доранд ки агар як моҳ пеш онҳо аз ширкатҳо иҷозатномаи убури қаламрави дигар кишварро бо нархи $35 то $50 дастрас мекарданд, пас ҳоло он кам ёфт ва нархашам то $300-400 боло рафтааст. ҳозир омадем дар иҷо нархшо мегӯянд 84 сомон, баъзеҳо то $400 нархи ҳаминро боло бурдем, бо ҳамина мушкил дарёфт карда наметавонем ҳамин чиза. мошинои хориҷӣ омада бори моро ба нархи арзон бурда истодааст. мо ҳуҷҷатмон қимат, расходмон калон. ронандаҳо аз он нигаронӣ доранд ки то марзи ӯзбекистон мераванд, аммо бо далели надоштани иҷозатномаи убури қаламрави ин кишвар дар марз бо мушкилиҳои гуногун рӯбарӯ мешаванд. мошинаи ӯзбекистон бора меорам бори тоҷикистона, мо мерем дар Туркия 20 рӯзӣ хом мерем ака, мо да бор намекунам. мошинаи ӯзбекӣ да бор кайса, мо да бор намекунам ака. барое ки мо дазвола қимат мехарем $400, карнетмон $400 тир. ҳамин иҷозатномае ки на $400 ака, ин ҳамин чиза мехарам. ина папкара би. ҳамин нархи давлатиш чанд пулай? $35 ака. ба қавли ронандаҳо, пандемияи COVID-19 ба корашон таъсири бад гузоштааст ва бо вуҷуди ин мақомот ба ҷои сабукӣ масъалаи дастрасӣ ба санадҳои лозимаро мушкил кардаанд. қариб ҳазоро мошин хобанд дар ширкатҳо. баромада наметонем. борои моро аз Россия, аз хориҷа, аз даруни Тоҷикистон, дохили Тоҷикистон мошинои бегона бурда истоданд. агар дар як моҳ 1000 мошин аз Тоҷикистон баромад кунад, қариб 10,000 одам хонавода аз мушкилошон осон мегардад. дар хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт гуфтанд, талабот барои боркашонӣ тариқи қаламрави ӯзбекистон аз сӯи ронандаҳо якбора зиёд шуд ки дар пайи он мушкили дастрасӣ ба рухсатнома ё иҷозатнома низ ба миён омад. дар ин ниҳод гуфтанд бо арзиши то 100 сомонӣ иҷозатномаро дастраси ширкатҳо мекунанд ва он набояд бо нархи то $300-400 ба ронандаҳо пешниҳод шавад. дар ҳамин ҳол намояндаи ду ширкати боркашонии байналмилалӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, нархи иҷозатнома дар мувофиқа бо вазорати нақлиёт дастраси ронандаҳо мегардад. онҳо нахостанд дар рӯбарӯи дурбини Озодӣ суҳбат кунанд.